ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбастаи барномаи тиловотии навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Сора Холиқназарова. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар вохӯрии машваратии сарони давлатҳои Осиёи марказӣ ва ҳамоиши якуми сарони давлатҳои муколамаи Осиёи марказӣ ва Ҷопон ба шаҳри Остонаи ҷумҳурии Қазоқистон сафар карданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. дар ин сафар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ, вазирони рушди иқтисод ва савдо, молия, саноат ва технологияҳои нав, меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, раиси кумитаи сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. нимаи дуюми рӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар вохӯрии шашуми машваратии сарони давлатҳои Осиёи марказӣ ва ҳамоиши якуми сарони давлатҳои муколамаи Осиёи марказӣ ва Ҷопон ба шаҳри Остонаи ҷумҳурии Қазоқистон ворид шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалӣ ба номи Нурсултон Назарбоев президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сарвазири ҷумҳурии Қазоқистон Олжас Бектенов ва дигар намояндагони воломақом гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. ба истиқболи меҳмони оли қадр майдони фурудгоҳ бо парчамҳои давлатӣ оро ёфта, қаравули фахрӣ саф оростанд. боришоти пуршиддати моҳи май ба хоҷагии халқи чанд минтақаи ҷумҳурӣ хисороти зиёд ворид намуд. аз ҷумла ба маълумоти Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ноҳияи Нуробод бар асари омадани сел 22 манзили истиқоматии шаҳрвандон қисман ё пурра зарар диданд. бо дастури бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби ҳукумати мамлакат ба ҳамаи оилаҳои зарардида кӯмаки саривақтӣ расонида шуд. айни ҳол дар ноҳияи Нуробод низ бунёди хонаҳои истиқоматӣ ба зарардидагон идома дорад ва тибқи иттилои ҳукуматдорони ноҳия то оғози мавсими сардиҳо зарардидагон бо хонаҳои нав таъмин карда мешаванд. ساکنان دهه یخک جماعت دهات عزت‌الله حلیموف ناحیه نورآباد که بر اثر آفت طبیعی ضرر دیده بودند، امروزها با دستگیری حکومت جمهوری بهر بنیاد نمودن منزل‌های استقامتی اویله‌های ضرر دیده کارهای برقرارکنی ادامه دارند. با سپارش حکومت جمهوری تاجیکستان از طرف اگنتی ذخیره‌های ماده دولتی نزد حکومت جمهوری اویله‌های ضرر دیده با مسائل ساختمان پورا تامین گردیده، عین حال کارهای خیشتنی به انجام رسیده، کارهای ساختمانی در بالاپوش خانه‌ها ادامه دارند. امروز در جماعت دهات خندون در دهه 90 زمینی نزدیک‌حالگی از طرف حکومت جمهوری تاجیکستان با دستگیری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جدا کرده شد. در این سمت کارها بسیار خوب به راه مانده شدند. حاضر در ساختمان تمام تشکیلات‌های ناحیه و کارمندان همه مؤسسه‌ها خوب فعالیت دارند. در این جایی که حاضر ساختمان ادامه دارد 22 خانه استقامتی با نقشه گرفته شده است. خب غشچینی به آخر رسیده است. قریب 70-75% کارها به انجام رسیده شدند. از جمله 5-6 خانه بالاپوشش به انجام رسیده است و در بعضی خانه‌ها خطور خانه‌ها ادامه دارد. از طرف کمیته حالت‌های فوق‌العاده مدافع گرجی نزد حکومت جمهوری اسلامی تودی برطرف کنی خدمت‌های حالت‌های فوق‌العاده تأسیس داده شده است که شبانه روزی فعالیت دارد. رفتی کارهای ساختمانی را در این موضع نظارت می‌برد. قسم حربی کمیته حالت‌های فوق‌العاده 45 قسم حربی 45 کمیته حالت‌های فوق‌العاده در این موضع سربازان قسم حربی جلب گردیدند برای رفتی وسعت بخشیدن کارهای ساختمانی حرکت می‌کنیم. در مهلت معین شده ساختمان بیناهای استقامتی به انجام رسانده شوند.
با مقصد هر چه زودتر به انجام رساندن کارهای ساختمانی امروزها از طرف اهالی و تشکیلات مؤسسه و حشرهای دستجمعانه تشکیل کرده شده است. اهالی ضرر دیده از کمک و دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان اظهار سپاس می‌نمایند. ما ساکنان دهه یخکی جماعت عزت الله حلیم می‌نداری خود را به پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امام رحمان می‌رسانیم که از روز اولی که آفت طبیعی به سر ما آمده همه چیزهای زندگی اشیاهایی که برای ما لازم بوده همه دسترس شدند. ما الحال با سویت با آب نوشاکی تامین گشته ایستادیم و خانه‌های ما با گوشت پخته با آخر رسیده ایستاده هستند و در حالت انجابی هستند و از جناب عالی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امام رحمان مینداری خود را باز هم مینداری بیان میکنیم که چنین دستگیری کردن ما رو. در اینجا خطی برق تا همین منزلی که حوض ساختمان رفته است خطی برق به انجام رسیدگی است. خب ترانسفورماتور همه سیمچوبو آورده شدگیند. خب راهسازا راه را سر کردگیند. راه با سرعت ادامه دارد. خطی آب باشد، خطی آبی نوشاکی باشد، وایش نقطهش ادامه دارد. با روزهای نزدیک این مسئله آب هم حل می شود. از ساعت‌های اول رخ دادن حادثه نمایندگان حکومت جمهوری و دیگر ساختار و اداره‌های مربوطه به جای حادثه آمده با اهالی ضرر دیده صحبت ملاقات نموده با آسیب دیدگان کمک‌ها رسانیده شده ایستاده است. تشکیلات مؤسسه‌ها و اهالی دستجمعانه به حشر برآمده بهر هر چه زودتر بنیاد نمودن خانه‌های استقامتی ضرر دیدگان کمک رسانیده ایستادند. با استقبال جشن 35 سالگی استقلال ملی در ناحیه رودکی بنیاد بیشتر از 360 انشاءات نو به نقشه گرفته شده است که از این 15 عددش کارگاه‌های صنعتی میباشند. با توجه به موقع جایگیرشوی جغرافی ناحیه که به پایتخت مملکت نزدیک است و هم فراهم بودن امکانیت و شرایط‌های لوجستیکی در سال‌های نزدیکترین صنعت به سرچشمه اساسی تحکیم بخشنده اقتصادیات ناحیه تبدیل خواهد یافت. اطلاع می‌دهند همکاران ما. حکومت جمهوری تاجیکستان هنوز از سالهای اولی صاحب اختیاری برای بهترسازی سطح و صفت زندگی مردم، فراهمسازی اینفراساختور، تامین اهالی با کار و به این وسیله پست کردن سطح کمبیزاتی در کشور چاره‌های مشخص را روی دست گرفته، در این روند با قبول نمودن برنامه و استراتژی‌ها سوی موفقیت‌های نو به نو قدم‌های استوار می‌گذارد. در برابر رشد تمام سمت‌ها همچنین در این زمینه نقشه‌ها برای رشد ساحه صنعت و اقتصادیات روی دست گرفته شده، مرحله به مرحله عملی گردیده ایستادند. دوام سال‌های اخیر توجه اولین درجه حکومت مملکت با مسئله‌های پیشگیری کردن تاثیر خوف‌های احتمالی به اقتصاد ملی، استفاده ثمرناک اقتدارهای موجوده، صنعت کنونی کشور و تأسیس جایهای کاری روانه شده است. به شک ساحه صنعت و اینوواسیون یکی از منبع‌های مهمترین رشد منبعی کشور به حساب رفته، پیشرفت آن امکان می‌دهد که سرچشمه‌های علاوه‌ای درآمد بودجه دولتی پیدا شود و برای اهالی جایهای نوی کاری فراهم گردد. اگر در جمهوری تا سال 1991 همگی 358 کارخانه صنعتی با 33,000 جای کاری فعالیت داشت، در ظرف سالهای استقلال دولتی عملی سازی نقشه و برنامه‌های رشد ساحه صنعت امکان داد که در کشور بیش از 3,000 کارخانه صنعتی با 54,000 جای کاری ساخته به استفاده داده شود. این به آن معنی است که نقشه‌های حکومت جمهوری تاجیکستان جهت رشد ساحه صنعت تدریجاً عملی می‌گردند. با مقصد رشد ساحه صنعت، حکومت مملکت سالهای 2022-2026 را همچون 5 ساله رشد صنعت اعلان نمود که یکی از قدم‌های استوار در این سمت دانسته می‌شود. وابسته به این در ناحیه رودکی نقشه چرابینی‌ها تهیه گردیده بنیاد 15 کارخانه نو و برقرارسازی کارخانه‌های از فعالیت بازمانده در نظر داشته شده است. تا امروز در حدود ناحیه 180 کارخانه صنعتی فعالیت داشته، از آن 29 عدد به کارکرد قوم و شغل، 20 عدد به استحصال محصولات خوراکه، 24 عدد به استحصال خشت ساختمانی، 41 عدد به استحصال هر گونه محصولات غیر فلزی معدنی، کارکرد چرم، پایافزال براری، دوزندگی، قالین بافی و نساجی و امثال اینها مشغولند. ساحه صنعت در ناحیه رودکی وسیع رشد نموده است. در حدود ناحیه زیاده از 180 کارخانه صنعتی فعالیت میکنند که اصلا به استحصال گوناگون محصولات صنعتی مشغول میباشند. محصولات استحصال نموده کارخانه صنعتی در بازارهای داخلی طلبات زیاد دارند. در دوره حساباتی زیاده از 65 عدد کارخانه‌های صنعتی
ба 3 соли маҳсулоти воридкунанда машғул мебошанд ки онҳо дар 5 моҳи соли ҷорӣ ба маблағи 139 миллион сомонӣ маҳсулоти истеҳсол намуданд. рушди соҳаи саноат яке аз ҳадафҳои асосӣ, яъне ҳадафи чоруми миллӣ ба ҳисоб меравад ки мо саноатчиёни ноҳия кӯшиш ба харҷ медиҳем ки каме ҳам бошад дар амалӣ гардидани ҳадафи чоруми миллӣ санъаткунонӣ бо сурати кишвар ва дар доираи эълон гардидани солҳои 2023-2026 солҳои рушди саноат саҳми худро гузорем. ноҳияи рӯдакӣ аз калонтарин ноҳияҳои ҷумҳурӣ ба ҳисоб рафта бо пойтахти кишвар шаҳри душанбе ҳаммарз мебошад. дар баробари рушди тамоми бахшҳо дар ин минтақа соҳаи саноат низ давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ бесобиқа рушд намуд. иншооти соҳавӣ аз фаъолият бозмонда барқарор гардида даҳо коргоҳҳои хурду бузург бо ташкили ҷойҳои нави корӣ таъсис ёфтанд. сатҳи камбизоатӣ ба маротиб поин омада нишондодҳои макроиқтисодии ноҳия тадриҷан баландтар мегарданд. бо ҳамин нерӯ ва ҳавсала имрӯз дар ноҳияи рӯдакӣ тадбирҳои созандагию бунёдкорӣ бо суръат идома доранд. طبق نقشه چرابینی مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه رودکی بخشیده با 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان 369 انشاءات با نقشه گرفته شده است که از آن 15 تاش با ساحه صنعت روانه گردیده است. تا امروز 8 تایش به استفاده قرار داده شده است که با این وسیله جایهای نوی کاری دائمی تشکیل کرده شده است. ما نیز مسئولین ساحه تصمیم گرفتیم که بخشیده با 5 ساله رشد صنعت سهم خود را گذاریم. маврид ба зикр аст ки дар ноҳияи рӯдакӣ ҷиҳати сазовор истиқбол намудани ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёди 369 иншоот дар назар дошта шуда, аз ин нишондод 15 адади он ба соҳаи саноат рост меояд. то имрӯз дар доираи амалишавии солҳои рушди саноат 8 коргоҳи истеҳсолӣ ба фаъолият пардохта, дар боқимонда иншоот сохтумону насби техникаю таҷҳизот бо маром идома дорад. қобил ба зикр аст ки бо пурра амалӣ гардидани ҳадафҳои мазкур дар соҳаи саноат теъдоди ҷойҳои нави корӣ беш аз 400 адад зиёд гардида, сатҳи бекорӣ дар ҳудуди ноҳияи рӯдакӣ бо сам коҳиш хоҳад ёфт. мутахассисони вазорати адлияи тоҷикистон дар 6 моҳи сипаришудаи соли равон 1243 санади ҳуқуқии байналмилалиро мавриди баррасӣ қарор дода, доир ба онҳо хулосаҳои дахлдор пешниҳод намуданд. маводи воридшуда мавриди санҷиши ҳуқуқӣ қарор гирифта, дар самти мутобиқгардонӣ ба меъёрҳои Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва қонунҳои ҷумҳурӣ хулосаҳои дахлдор дода шуданд. аз ҷараёни нишасти хабарӣ масъулони ин вазорат ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар нимсолаи якуми соли 2024 ба вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва сохторҳои он 22359 мавод вобаста ба масъалаҳои ҳуқуқӣ ва 2404 мавод дар самти қонунгузорӣ ворид шудааст. дар давраи ҳисоботӣ дар самти баррасии санадҳои ҳуқуқии байналмилалӣ мутахассисони вазорат 1243 маводро мавриди баррасӣ қарор доданд. ҳамаи маводи воридшуда мавриди санҷиши ҳуқуқӣ қарор гирифта, дар самти мутобиқгардонӣ ба меъёрҳои Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва қонунҳои ҷумҳурӣ хулосаҳои дахлдор дода шудааст. дар ин бора Музаффар Ашуриён, вазири адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон зимни нишасти хабарӣ иттилоъ доданд. ҳамин гуна дар ҷавоб ба саволи хабарнигорон вазири адлия аз тадбирандешиҳои ин сохтори ҳамоҳангсоз оид ба амалисозии фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи соли маърифати ҳуқуқӣ маълумот дод. аз моҳи март бо амри президент нақшаи чорабиниҳо вобаста ба соли маърифати ҳуқуқӣ эълон кардани соли 2024 тасдиқ шудааст. дар навбати худ вазорат ҳам нақшаи чорабиниҳои дохилиро вобаста ба соли маърифати ҳуқуқӣ тасдиқ кард. тибқи он мо дар тамоми сохторҳои вазорат дар шаҳру ноҳияҳо, дар вилоятҳо, дар худи дастгоҳи марказӣ, дар ташкилотҳои назди вазорат, дар ҳама ҷо гурӯҳҳои корӣ созмон додаем. ин гурӯҳҳои корӣ фаъол ҳастанд, аз ҷумла дар вохӯрии бевосита бо мардум ширкат варзиш доданд. мақсади соли маърифати ҳуқуқӣ эълон кардани соли 2024 шумо албатта медонед ки ин баланд бардоштани савияи донишҳои ҳуқуқии тамоми аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. донистани ҳуқуқ, ӯҳдадориҳои шаҳрвандон аз ҷониби онҳо, ин пеш аз ҳама ба сулҳу суботи ҷомеа, ба рушди иқтисодии иҷтимоии мамлакат мусоидат мекунад.
ҷиҳати мутобиқнамоӣ ба талаботи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ва қонунҳо бо мақсади бартараф намудани ихтилофу норасоиҳо дар санадҳои меъёри ҳуқуқӣ вазорат 4 лоиҳаи қонун ва 7 лоиҳаи қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистонро таҳия намудааст. тибқи маълумоти роҳбарияти вазорати адлияи кишвар, идораҳои нотариалии давлатӣ дар нимсолаи якуми соли 2024 354080 амалиёти нотариалиро гузарониданд. аз тарафи мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон бошад, дар ин нимсола 220157 санад ба қайд гирифта шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 4024 то зиёд мебошад. роҳбарияти вазорати адлия гуфтанд ки тамоми пардохтҳои ҳатмии давлатӣ дар идораҳои нотариалӣ ва мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва дигар зерсохторҳои вазорат тариқи ғайринақдӣ амалӣ карда шуданд. вобаста ба пардохтҳои ғайринақдӣ ҳаминро гуфтани ҳастам ки тавре медонед аз бо фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 22 июни соли 2023 дар бораи тадбирҳои вусат додани ҳисоббароварии ғайринақдӣ дар вазорат ин фармон мавриди иҷро қарор дорад. яъне мо пурра имрӯз ба ҳисоббароварии ғайринақдӣ гузаштаем. аз 10 июли соли 2024 дар ягон нуқтае ки хизматрасонии давлатӣ аз ҷониби вазорати адлия амалӣ карда мешавад, дигар ҳисоббароварии нақдӣ вуҷуд надорад. ҳама ғайри нақдӣ тавассути шумо медонед низоми пардохти ҳушманд Smart Pay мо бо онҳо шартнома бастем ва дар тамоми сохторҳои вазорат таҷҳизоти зарурӣ аллакай пайваст шудаанд. агар дар соли 2023 дар сохтори вазорат 19 посттерминал барои шаҳрвандон хизмат мекард. ҳоло ин шумора ба 161 адад расид. дар асоси қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи адвокатура ва фаъолияти адвокатӣ дар шаҳри душанбе 10 кабинети адвокатӣ, вилояти суғд 10 кабинети адвокатӣ, вилояти хатлон 9 кабинети адвокатӣ ба қайд гирифта шуд. инчунин 30 довталаб ба мақоми адвокат соҳиб гардиданд. дар идомаи нишасти хабарӣ иттилоъ дода шуд ки ҳуқуқшиносони давлатии муассисаи давлатии маркази ёрии ҳуқуқӣ дар давраи ҳисоботӣ ба шаҳрвандон 5731 машварати ҳуқуқӣ пешкаш намуданд. дар 6 моҳи соли 2024 дар ҷумҳурӣ 11804 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст. танҳо кормандони мақомоти корҳои дохилӣ 5585 ҷиноятро ба ҳисоб гирифта 87.2% онро кушоданд. дар ин бора Аламзода Абдураҳмон Аламшо, муовини якуми вазири корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон зимни нишасти хабарӣ иттилоъ доданд. гуфта шуд ки дар давраи ҳисоботӣ аз ҷониби кормандони мақомот ҷиноятҳои одамкушӣ ва суиқасд ба он, роҳзанӣ, ғоратгарӣ, таҷовуз ба номус, хариду фурӯши одамон, қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ, авбошӣ, қаллобӣ, дуздӣ, тамаъҷӯӣ, муомилоти ғайриқонунӣ воситаҳои нашъадор ба қайд гирифта шуданд. ҳамчунин иттилоъ дода шуд ки дар ин давра 10 гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ дар ҳайати 53 нафар барои содир намудани 19 ҷиноят ошкор карда шуд. иттилоъ дода шуд ки зимни гузаронидани чорабониҳои оперативи ҷустуҷӯӣ аз тарафи ҷузъу томҳои мақомоти корҳои дохилӣ аз гардиши ғайриқонунӣ 2 тоннаву 89 килограмм воситаҳои нашъадор ва 1075 адад ҳабҳои синтетикии мадҳушкунанда мусодира карда шуданд. дар идомаи нишасти хабарӣ ҳамзамон оид ба риоя накардани талаботи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон, ҳодисаи сӯхтор ва дигар самтҳои фаъолияти вазорати корҳои дохилӣ ба рӯзноманигорон маълумот дода шуд. бо мақсади иҷрои талаботи фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ нақшаи чорабиниҳои дохили идоравӣ қабул гардида, тибқи он тадбирҳо андешида шуданд. дар ин самт бо 19 бонки асосӣ оид ба тариқи ғайринақдӣ қабул намудани андозҳо ва дигар пардохтҳои ҳатмӣ созишномаҳо ба имзо расонида шуда, барои бо дигар ташкилоти қарзии молиявии хурд ба имзо расонидани чунин созишномаҳо чораҷӯӣ мешавад. дар ин хусус зимни нишасти матбуотӣ раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Нусратулло Давлатзода иттилоъ дод.
зикр гардид ки барои шаҳрвандон ва андозсупорандагон имконият фароҳам оварда шудааст ки бо истифода аз хизматрасонӣ эквайрингӣ ҳамёни электронӣ ва посттерминалҳо маблағи андозҳо ва боҷҳоро ба таври ғайринақдӣ ба бюджет пардохт намоянд. дар 6 моҳаи якуми имсол тавассути посттерминалҳо ва ҳамёнҳои электронӣ аз ҷониби шахсони воқеӣ ва соҳибкорони инфиродӣ дар маҷмӯъ 3,1 миллион амалиёт оид ба тариқи ғайринақдӣ пардохт намудани андозҳо ва боҷҳо ба маблағи зиёда аз 1 миллиарду 82 миллион сомонӣ гузаронида шудааст. дар баробари ин ба ҳолати 1 июли имсол барои андозсупорандагону шаҳрвандон 43 хизматрасонии давлатӣ дар шакли электронӣ пешниҳод гардид ки ба соддаю осон намудани иҷрои ӯҳдадориҳои андозии субъектҳои хоҷагидор ва коҳиш додани таъсири омилҳои инсонӣ мусоидат менамояд. давоми 6 моҳаи соли 2024 филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Михаил Ломоносов дар шаҳри Душанбе бо 35 муассисаи таълимию илмии хориҷӣ созишнома ва қарордод ба имзо расониданд. тибқи иттилои директори иҷроияи филиали донишгоҳ Рустам Ғаниев, дар доираи ин созишномаҳо дар филиал мунтазам барномаҳои мубодилаи кормандону омӯзгорон, иштирок дар мактабҳои тобистона ва таҳқиқоти илмӣ амалии муштарак гузаронида мешаванд. инчунин дар 6 моҳаи аввали соли 2024 филиал бо Институти таҳқиқоти демографии Маркази федералии илмии таҳқиқотӣ, социологии Академияи илмҳои Россия ва Академияи илмҳои ҷумҳурии Узбекистон ду созишномаи ҳамкорӣ ба имзо расонид, иттилоъ дода шуд дар нишасти хабарӣ. яке аз самтҳои афзалиятноки фаъолияти филиал рушди содироти хизматрасонии таълимӣ мебошад ки дар доираи он зиёдкунии шумораи донишҷӯёни хориҷӣ ба нақша гирифта шудааст. дар давраи ҳисоботӣ дар филиал 25 донишҷӯи хориҷӣ таҳсил дорад ки 6% теъдоди умумии донишҷӯёнро ташкил медиҳанд. дар идомаи нишасти матбуотӣ иттилоъ дода шуд ки ҳайати профессорону омӯзгорон, кормандон ва донишҷӯён ба Федератсияи Россия, Ҷумҳурии Беларус, Узбекистон, Чин, Ҳиндустон ва Кения 114 сафар анҷом доданд. мақсади асосии сафарҳои хизматӣ иштирок дар чорабиниҳои илмӣ фарҳангӣ, варзишӣ ва гузарондани корҳои илмию таҳқиқотӣ мебошад, афзуд роҳбари ин муассисаи таълимӣ. имрӯз ҳамчунин аз фаъолияти донишкадаи тиббии иҷтимоии Тоҷикистон дар нимсолаи аввали соли 2024 дар нишасти хабарӣ натиҷагирӣ карда шуд. Зарина Ибодзода, директори донишкадаи мазкур, иброз дошт ки дар ин давра дар маркази клиникӣ илмӣ таълимӣ назди донишкада, музеи анатомӣ ва маркази малакаҳои омӯзиши амалӣ таъсис дода шуд ки ҳадаф аз он ташаккул, инкишоф ва дастгирии салоҳиятнокии дониши клиникии донишҷӯён ва дигар самтҳои соҳаи тиб мебошад. бино ба иттилои масъулин, айни замон дар донишкадаи тиббии иҷтимоии Тоҷикистон 67 нафар донишҷӯи хориҷӣ таҳсил мекунад ки нисбат ба соли гузашта 33 нафар зиёд мебошад. барои таҷриба омӯзӣ ва дарсҳои амалии донишҷӯён дар назди донишкада маркази клиникии илмӣ ва таълимӣ фаъолият менамояд ки дар он шуъбаҳои эндоҷарроҳӣ ва эндаурологӣ, терапевтӣ, кардиологӣ, стоматологӣ, гинекологӣ, дармонгоҳӣ ва дигар шуъбаҳо амал намуда истоданд ва дар заминаи онҳо корҳои табобатӣ гузаронида мешавад, гуфта шуд дар нишаст. ташкилоти ҷамъиятии фидокор ҷиҳати дар амал татбиқ намудани барномаи волоятии қонун ва дастрасӣ ба адолат ки аз моҳи апрели соли ҷорӣ дар 6 шаҳру ноҳияи кишвар аз ҷумла дар ноҳияи Дӯстӣ амалӣ карда мешавад, бо сокинону касбу кори гуногуни ин ноҳия вохӯрӣ доир карданд. ҳадаф аз баргузории чунин вохӯриҳои судманд муайян намудани мушкилиҳои асосии ҳуқуқию иҷтимоӣ дар маҳал, дастрасии аҳолӣ ба адолати судӣ ва раҳои ҳалли мушкилиҳо мебошад. ҳамкоронамон дар ин бора шарҳи бештар медиҳанд. бо ҷалби фаъолону кормандони ҷамоатҳои деҳоти зерҳадаф ва раисони маҳаллаҳо дар ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон вохӯрии намояндагони ташкилоти ҷамъияти фидокор баргузор гардид. дар вохӯрии мазкур натиҷаҳои мониторинги ҷамъиятӣ дар доираи лоиҳаи мониторинги иҷтимоӣ ва муколамаи ҷамъиятӣ муаррифӣ гардида, якчандҳо мушкили асосии дастрасӣ ба адолат муайян карда шуд. дар ин рӯз нотиқон зимни баромади хеш ба ҳозирин мақсаду вазифаҳо, самти асосии фаъолият, баҳрагирандагон ва чӣ тавр амалигардии лоиҳаро равшан сохтанд.
гуфта шуд ки дар 5 марҳила мақсаду ҳадафҳои лоиҳа бо сокинон бо ташкили вохӯриҳои гуногун фаҳмонида шуда дар ҳудуди ҷамоатҳо бо фарогирии қисмати зиёди аҳолӣ курсҳои омӯзишии кӯтоҳмуддат гузаронида шуд. ҳамин тариқ дар марҳилаҳои дигар дар байни сокинон назарпурсӣ роҳандозӣ гардида бо ин васила мушкилиҳои мубрами иҷтимоӣ ва ҳуқуқии сокинонро муайян намуданд. мақсади баргузории ин лоиҳа умуман чихеле ки ҷаноби олӣ дар паёми охирони худ қайд карданд, ин баланд бароштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон дар ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. дар доираи лоиҳа мо аллакай омодасозии фаъолон аз ҳисоби намояндаҳои мақомотҳои иҷроии ҳокимияти давлатӣ, аз фаъолони ноҳияҳо ва умуман аз шаҳрвандон мо аллакай омода кардем ва марҳилаи дуюми ин лоиҳа бошад ин гузарондани мониторинги иҷтимоӣ буд. мо аллакай дар байни 2516 нафар мо аллакай гузарондем ва натиҷаҳоро ба даст овардем. дар марҳилаи сеюме ки ҳозир мо қарор дорем, ин муколомаҳои ҷамъиятӣ ҳаст ки дар рафти муколомаҳои ҷамъиятӣ мо мувофиқаи ҳамун натиҷаҳое ки ба даст овардем ҳамуна бо аҳолӣ гузаронида истодаем ва дар рафти ҳамин муколомаҳои ҷамъиятӣ мо эълони бурсҳо яъне грантҳои кӯмакҳои бебозгаштро дар байни аҳолӣ эълон намудем ва эълони қабули дархостҳоро кардем. дар марҳилаи чоруми лоиҳа бошад ин амалисозии худи грантҳо ҳаст ки дар оянда мо то моҳи ноябр дар нақшаҳо дорем. зикр рафт ки танҳо гурӯҳ ё нафаре соҳиби ин грант мешавад ки мушкили иҷтимоӣ ё ҳуқуқиеро муайян ба роҳҳои бартараф кардани онро равшану аз худ фаъолнокӣ бештар нишон медиҳад. дар ин рӯз ҳамчунин чанде аз иштирокчиён дар гурӯҳҳои хурд мушкилиҳои зикргардидаро муҳокима карда барои дарёфти грант ва дар минбаъд ҳал кардани мушкилии сокинони маҳаллаи худ бо мураббиён ё масъулони лоиҳа суҳбат карданд. дар шаҳри бухтари вилояти хатлон баробари омодагии муассисаҳои таълимӣ барои қабули толибилмон ба соли нави хониш ҳамчунин ҷиҳати таъмини саривақтии хонандагон бо сару либоси мактабӣ чораҳои зарурӣ андешида шудааст. айни ҳол дар маркази вилоят 2 коргоҳи бузурги истеҳсоли либоси мактабӣ ва даҳо сеху коргоҳҳои хурд амал мекунанд ва ҳамасола хонандагону омӯзгоронро бо либоси ягонаи мактабӣ таъмин менамоянд. ҳамкоронамон аз фаъолияти корхонаҳои дузандагии шаҳри бохтар шарҳи бештар медиҳанд. дар маркази маъмурии вилояти хатлон шаҳри бохтар 2 корхонаи дузандагии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди дарс ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди кота глобал бо шуъбаи маърифи шаҳр шартномаи истеҳсолӣ баста дар соли таҳсилӣ 2024-2025 хонандагони муассисаҳои таълимиро бо сару либоси ягонаи мактабӣ таъмин хоҳанд намуд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди кота глобал асосан ба истеҳсоли либоси мактабӣ ва низомии тобистонаву зимистона машғул аст. дар коргоҳ духти либоси ягонаи мактабӣ бо навтарин технологияи воридшуда дар асоси фармоиши мизоҷон барои толибилмони муассисаҳои таълимии шаҳру навоҳии вилояти хатлон либос духта мешавад. дар ин мавсим корхонаи мазкур барои духти либоси мактабии наздики 10 000 хонанда фармоиш дошта то ба имрӯз 70% нақшаро иҷро намуда ба муассисаҳои таълимӣ пешниҳод намудааст. дар корхона занону ҷавондухтарони зиёд аз минтақаи бохтар бо кори доимӣ таъмин мебошанд ва то 2500 сомони музди моҳона мегиранд. дар соли 2024 корхонаи мо бо 9 мактаби шаҳри бохтар шаҳрномабандӣ кардааст ки айни ҳол қисмати зиёди либосҳо омодаанд ва мизоҷон метавонанд ки аз корхонаи мо дастрас намоянд. аз он ҷумла ҳар рӯз корхонаи мо дар мактабҳо ярмаркаи фурӯши либосҳои мактабиро омода намуда истодааст. матое ки либос духта мешавад аз хориҷ ва аз шаҳри хуҷанд мо дастрас менамоем. нархи либосҳо бошад мувофиқи андозаи либос нархгузорӣ карда шудааст ки то ҳол аз тарафи мизоҷон аз тарафи харидорон ягон шикоят нашудааст. роҳбарияти корхона омода аст ки бо ноҳияҳое ки дар гирду атрофи шаҳри бохтар мактабҳо ҳастанд хоҳишманд бошанд. корхона метавонад онҳоро низ бо либоси мактабии ягона таъмин намояд ва дар оянда корхона кӯшиш карда истодааст ки боз ҳам истеҳсоли маҳсулотро зиёд намуда ҷойҳои кории навро
از آن جمله زیاد نماید. تا 2 سال شد که قدمی کارخانه کار میکنم. تمامی نازکی‌های امی دوزندگی رو از خود کردم. 2 سال میشود که با دوختنی کفتای سفید، کاستون، بروک، یوبکا، سرفن همه امی‌ها را حیات گرفتیم. ما در یک روز 20 جو لباس مکتبی رو دوخته میتوانیم. یک نفر. کرتای سفیدی مکتبی دوختیم. باز این تمام کردیم، باز همه شیموش هم میدوزیم، کاستوناش هم میدوزیم. شرایط کاریمون خوب است، معاشمون تامین است. صالحه اودینایوا دوزنده ماهر جمعیت دارای مسئولیت محدودی درز می باشد که دوامی 7 سال است در این کارخانه دوزندگی شهر باختر که محصولات خوشصفت وطنی استحصال می نماید و در آن بهترین چهوران فعالیت دارند و در برابر دیگر لباس ها شیم و کاستوم را با صفت خیلی خوب می دوزند فعالیت داشته همه روزه به دوختن سر و لباس یگانه مکتبی بند است. از حکومت جمهوری می‌نداریم که چنین کارخانه ها تشکیل میکنند، زنان خانه‌نشین صاحب کار میشوند، زندگی خود پیش میبرند. ما کوشش میکنیم که صفت نقص براریم، سری وقت و میزاجون سر لباس تامین کنیم. با اطلاع مسئولین تا به امروز جمعیتی دارای مسئولیت محدودی درز برای 12,000 خواننده و جمعیتی دارای مسئولیت محدودی کوتا گلوبال با صفت اعلی از اشیاء خام وطنی لباس یگانه استحصال نمودند که در مؤسسه‌های تعلیمی برای انتخاب و خریداری کردن پدر و مادران با نرخ‌های دسترس پیشنهاد شده است. Чтобы наши дети одевали красивую протокольную одежду, мы заказываем нашу одежду в Кота Global. И эта фабрика заручила себя в качестве хорошей фабрики, потому что мы уже не первый год покупаем одежду. И одежда очень даже хорошая, нам понравилась. Она сшита очень красиво, очень даже прям корректно, протокольно. Цена устраивает, потому что то, что на базаре продается, намного дороже. И дороже не каждый родитель может позволить себе пиджаки за 600, за 700, иногда за 1000 сомон. И поэтому родители вот с удовольствием приходят, с удовольствием берут. Мы не заставляем. Они сами приходят, смотрят сначала, потом выбирают. боиси қайд аст ки ба барнамудани либоси ягонаи мактабӣ истеҳсоли ватанӣ дар қалби толибилмон баҳри болоравии худшиносиву ифтихори миллӣ ва тарбия намудани ҳисси зебоипарастӣ нақши созгор мегузорад. гузориши шаҳлои аҳмадхон, фирӯзҷон қурбонов бар барномаи иттилооти навид аз шаҳри бохтар. агентии кайҳонии амрико дар бораи кашфиёти навбатӣ дар сайёраи мирӣ хабар медиҳад. дастгоҳи кайҳонии персеверенс дар сайёраи сурх нишонаҳои нави ҳаётро пайдо намудааст. дар пойтахти венгрия шаҳри будапешт фестивали мусиқии сигет ба кори худ оғоз намуд. тибқи интизориҳо имсол наздики 500 000 нафар аз саросари дунё ба ин фестивал хоҳанд омад. шаҳри хабарҳо аз хориҷи кишвар дар саҳифаи навбатии барнома. Мирихга